Мардак, э мардак, мардак. Э бихе хона мо дузд омад. Чӣ? Хона дузд омад. Чӣ омад? Дузд, дузд бихе. Чӣ зур шида, ирӯз кор бурор мегира. Ҳамин меган саҳар барвақти бихезӣ, корот бурор мегира. То соҳиби хона ай хом мехезӣ ки ман холодильника мебурам мефурӯшам. Бо ту дуздӣ мекунӣ, а? Бо ту дуздӣ мекунӣ? Э, ту ба кадом ғайрат хонаи ма дуздӣ дуромадаӣ? Ба кадом ғайрат хонаи ма дуромадаӣ? Берун буро, ма туро дуздира нишон метам. Э, э, пеш будуро, ма туро дуздира нишон метам ҳозир. Фаҳмидӣ? Э, чӣ уф уф мекунӣ? Пеш будуро, ма туро дуздира нишон метам. Э, ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат. Ҳами худат маро дуздира нишон те, се бор шид дуздӣ мекунам, мехапанд ма. Кадом еде ки билетҳои арзон дар кор, марҳамат ба ватсапи авакасаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзонай ва боваринок аст. Э, гул овардам, набадой, мондумаш сари девор. Омадӣ, нигоҳш накардӣ, то то омадана харидорош бисёр шид. Гул овардам, набадӣ, мондамаш сари девор. Омадӣ, нигоҳш накардӣ. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Тинҷи ака, саломатон аза курбу хуб. Ака, ма гуфтам ку ҳамиҷа дар уҷа задагӣ дар стаба кор эълон задагӣ буд, гуфта ки ҳами шумо да коригар дар кор. Ака, ма гуфтам ки коригар шумо дар кор боша. Ма гуфтам ки ма кор мекунам қати шумо, агар коригар бигире, ма кор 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 гуфтесам. Шит, шит, шит. Коригар. Кор мекардаги одам шумо дар кор боша, агар ма кор мекунам, ака. Рост гуфтӣ, рост гуфтӣ. Баъд ту кор карда метавонӣ? Ака, ака, гул, ами гул да ака, падари ма гулшинон буд, бобом, бобом раҳматӣ гулшинон буд, ака. Буғ доштем, гулои калон калон буд, ҳар намуд гулшинон буд. Бо падарам ами касба гирифт, ака, гулшинонӣ. Ваям гулшинондан гирифт, ина ма ҳозир ососа завқ кардам, завқ кардам. Чанд ҷо дам хеле кор кардам, гул гулфурӯшӣ кардам, камтар кок шид гулошон, бас сир кардам, лекин кор кор карданем, ака. Шид, тамом, боғбон гузаштаги. Боғбон, гулкор, ами хеле чи, ака, ма ака қабул. Как раз мо коргар гуфтем. Ма шуморо дидам, эълонтона хондам, ма гуфтам ки шумо коргар дар кор, ма барои кор омадам, ака. Шид, шид, қуввата бисёр сарф накард. Сар мекунем кор агар. Тамом, айпай кор. Ба ака, и ойликош чанд сум? Ойликаш чанд сум? А, ҷои дар корира гуфтем, маош ина мегирем, мисол аввале ки корро сар мекунӣ ку, хоб, 500 сомон вақте нав ёд мегирӣ корро. А рафта рафта агар корта бинем, корот хушрӯтар боша, 1000 сомон мевардорем. 1000 сом? Моҳи дуюмаш. Ана моҳи сеюмаш да ки дидем ки уже ёд гирифта, клиента қабул карда метавонӣ ва ҷавоб дода метавонӣ, 2000 мекунем, ҳамин хел рафтан мегирад 2000-ӣ. Якум 500 сум, баъд дуюм 1000 сум меша, баъд сеюм 2000 дигам хе ойлик неста. Стандарт ҳам хел рафтан. Рафтан мегирад. Майли, ака, раҳмат, ман рафтам. О, бес кора сар намекунӣ. О, 3 моҳ пас миё.